салом дӯстони азиз, дар видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинҳои фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияи Тоҷикистон баҳри шумо пешкаш мекунем. Видеоро лайк монед, мо сар мекунем. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Ленинский район, 6 сотиқ замин, 2 ошхонаga хона, 7 дар хона, туалет, баня, кухни, дар дурунаш гараж дорад, мега гаражи дуэтажа. болои гараж бо 2 дар хонаи дига бо ремонти миёна таъмин аст, мега об светаш ҳаст, гирдаш маҳкам аст, чихе ки шумо дар сурато дидестен. нархиш $40,000 бо маслиҳат карда мешавад, мега мактаб, магазин, масҷид дар наздикиш аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед дӯстони азиз. дар видеонамор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависед. ва касе ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва 2 рӯз пас ё 3 рӯз пас дар канали мо видеои нав мешавад. видеоро падилиса кунед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Сино, пеши гимназия мега. хона бо ҳама шароиташ муҳайё, бо ремонти замонавӣ таъмин аст, ки фақат медуроҳӣ зиндагӣ мекунӣ, мега. хонара бо варианти алишай, мега, ба хундай. солиш 2018 ё 2019 боша, мега. нархиш $485,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад, мега. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Ҷӯйбодон, деҳаи Ҷомӣ, дар 8 сотиқ замин, 3 дар хона, ҳаммом, ошхона, об, светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. бо 3 дар хонаи дига фундаментша рехтагиан, мега. падвал ҳам дорад. нархиш $270,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад, мега. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Роғун, духонага квартира, дар 4 ошхона қарор дорад, бо ремонти миёна. нархиш $150,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира, 65 метри квадратӣ, доми 13 этажа, дар 4 ошхона қарор дорад. мактаб, бозор дар наздикиш аст. документош 100% аст. нархиш $320,000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp, Imo ҳастанд.
хонаи фурӯшӣ. 4 дар хона бо калидорош. Дар каттасой свет дора мега. Обаш нест. 7 сотиқ замин. ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай мега. нархиш нестай. номери телефонишам нестай. Ила мо бародар айгуҷо буфаҳмаку. нархиш нестай. номери телефонтон нестай бародаро. аз шумо эҳтиромона хоҳиш ҳамин роӣ мекунед ба маълумоти пурра роӣ кунед. касе ба маълумоти пурра роӣ намекунад мо эълон намекунем бародаро. аз шумо илтимос. хонаҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район. нав сохтмонай мега. аллакай сохтмонуш сар шидагай. бо нархи дастрас. нархи як квадратиш 2500 сомонӣ. бо кредит мега 2700 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. мошини фурӯшӣ BMW тройка. соли бароришаш 2000. объём мотор 1.8. сӯзишворияш газ ва бензин. коробкаш механик. документош 1 сола. тонировкаш 1 сола. 2 монитор дора. камера ҳам дора мега. кондитсионер ҳамаш кор мекуна. нархаш 45000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо WhatsApp, Viber, Imo ҳастанд. бародаро, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео як лайк монед ва видеоро паддилиса кунед. бародаро, пешакӣ ҳазор раҳмат ва фикротонро дар комментария бинависед. агуҷо хонаём, агуҷо мошин, агуҷо заминҳои фурӯшиём, шумо фикротонро ҳатман дар комментария бинависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. иншоалло агуҷое ки шумо гуфтед мо ҳамунҷа видео карда ба шумо нишон медиҳем. дӯстони азиз, фақат шумо моро дастгирӣ кунед, видеоро паддилиса кунед дар WhatsApp, Viber, Imo ва дигар состояние сетода. пешакӣ ҳазор раҳмат. ҳама каса саломат бошед. дӯстони азиз, аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хайр.